салому алейкум бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусалмон ва кулли мардуми хайрхоҳ. Саломи хидмат ба ҳаматон мерасонам ва ҳазору раҳмат ки имрӯзо дар бармон ҳастем ва дастгирӣ мекунем. Ина бародарои азиз медонем ки аэропорт Жуковский ҳастем. Қатъи бародармон бахтовар овардем. Ина иншаллоҳ ки ози соати 1 парвоз дора. Ози бо худ сухан мекунам, наҷоди ёрдамота, наҷоди ҳама чиз хизмат гап зад бахтоварҷон. Карта чанд қаҷам ши да карта бародарҷон? 84 ado. Беғарз ки бо плиблета мақсад беғарз плиблет ам я бародари шинос буд, ам плиблета чи карда. Барои бародар чӣ гуфтан ин мақсад? Барои ёрдамоша? Ҳазо раҳмат ҳамаш худованд чира набинад, хорира набинад. Кадои мара дар кутиад худованд зиёдаш бурасад. Гап нест бародарҷон, худам роҳи сафар худованд нигаҳбон бошад. Хай акара бо то таможа мебарам. Ҳаматон да ҳазор раҳмати калон бародари азиз дар таможни ҳастем. Ина ана чӣ ном дорад? Ягон гапи пас, ягон гапи баланд гуфта бошем. Ҳазор бур бахшиш бародаро. Иншоаллоҳ ки бо дастгирӣ мебошад. Бо сиёнка мекунам ҳамаша бо худтон мебинен. Бо мекунам ки як бори дига ҳазор раҳмати калон вори дастгирӣ ки афтои рӯ ҳори афтои ростига хат шуморо мезана. Раҳмати калон бародаро. Хай бо далши видеоро мебинем. Гузаштаста мегзара мақсад электронни билет дошта. Ана чӣ ном дорад? Мегзара мера 100% бе ташвиш. Ина дар очарат ҳастем. Ҳама каса ҳамҷа бародаро дар Жуковский ҳастем бародари азиз. Электронни паспорти ози метан талонша мегира. Бо далши болши хитон мебинем. Бародари азиз ина билетша. Ина киҷон хатимон ина билетеш. Ҳаматон да ҳазор раҳмати калон электронни билет гирифта будемша. Ҳаматон дидестен. Ҳоз дим этаж мебарем бо далаш мебинем. Худони азиз ина ҳама дар ҳамин зал аждене ки мақсад баъд даиҷа таможни мешад. Дига уҷа мада мумкин нест ки ман бизгарам у дурун бирам. Ана бародари азиз ина хайакара паспорта ҳамаи документ билет ҳамаи дастшай. Ана чӣ ном дорад? Бояд бор дига мекунам ки инам хеле ба мисли ҳамин бародарро дастгирӣ мекунем. Ҳазор раҳмати калон бародари азиз. Дар охири чӣ гуфтан ин бахтоварҷон акин тамоми ус дега хел тоқаи дига ак мо нестем дига. Ҳамата худованд нигаҳбон бошад. Ба сери буд бахтовар баргардад. Гап нест бародари азиз. Билет надошти чӣ хел чӣ кади билет да дасти вообще набуд. Электронни чӣ хел шид? Асас ме ами электронни бисёр бародаро савол меда ки мақсад билет электронни чӣ хел меша чӣ хел кади паспорт доди чӣ кор кади я бифаҳмонед бародаро? Ай бародаро паспорта додам, билета додам. Инам хеле бародари азиз инам хеле миёд паспорт нахи нишон метинем тери чит метанта мера бара бисёр мепурсад ки электронни чӣ хеле меша электронни хими паспорт метинем тери коғази и барои багаж меша барои ами чӣ када ин амия нишон метинем амина метанта мезан мера тамом. برای خدا خداوند همتون نگهبان باشه. نه یک کره خداوند همتون نگهبان باشه. برادرای عزیز یک بار دیگه باز همتون السلام علیکم میگم. این کره روی کردیم رفت چی نام داره دستگیریتون ده هزار رحمتی کلام برادرها خیلی نما جوکوفسکی دم فراماده استم با میگم هزار رحمتی کلام شیر بچه همتون ده اتوشی خدا نگهبان. نمره در پایان کسایی در بیلیت در کره مرحمت زنگ بزنین. همیشه در خدمتیم. خدا نگهبان.